ғамгин мабош ки ту фақир ҳастиву сарвати кам дорӣ, зеро ба ғайр аз ту каси дигаре ҳаст ки умуман тиккаи ноне надорад. қарзи зиёд ба гарданаш бору хонаашро фурӯхта бесаробон аст. агар ту маркаб ё мошини гаронбаҳо надорӣ ва аз ин пайваста ғам мехӯрӣ, бидон ки ба ғайр аз ту каси дигаре ҳаст ки умуман пой надорад ва ё пой дораду фалаҷ аст, роҳ гашта наметавонад. агар туро бори бемории кӯчак як лаҳза азият дод, бидон нафаре ҳаст ки як умр аз бистари беморӣ нахистааст. агар фарзанди писар надорӣ ва аз ин ғам мехӯрӣ, бидон ки афроде низ ҳаст ки дар орзуи нохуни фарзанд як умр зор аст ва умуман фарзанд надорад. агар аз офате ё беморие фарзанди ту мурд, бидон ки дар ҷои дигар нафареро тамоми фарзандонаш дар як лаҳза ба коми дарё фурӯ рафта ё дар натиҷаи заминларза ҳама зери бори хона мондаву мурдаанд. ғамгин мабош, зеро худованд туро мусалмон офаридааст. имон ба худо дорӣ, ба расулу малоикаҳояш. рӯзи охирату тақдироти некубад бовар бар дилат қоим аст. лекин ғайри ту ононе ҳастанд ки кофир зода шудаанд, худо надоранд, дурӯғ мегӯянд. паямбарон рӯзи охират ва тақдири неку бадро инкор мекунанд. ғамгин мабош, вақте гуноҳ содир кардӣ, тавба гӯй. бадие кардӣ, астағфирулло бигӯй. хатое дорӣ, ислоҳ кун. раҳмати аллоҳ бузург аст ва дари ӯ ҳамеша барои тавба боз аст. ғамгин мабош, зеро асабҳоят монда мешавад, баданҳо хаста ва шабҳои бароҳат ба бехобию азият табдил меёбад.